ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони каналҳои фурӯшӣ. Умедворам ки ҳамун як дона лайки бепула мегзорен ва дӯстон касоне ки дар сомонаи YouTube бизнеси худтона мехоҳен букушоен ва ягон мехоҳен видео кунен, ҳунартона нишон битен, хулоса каналҳои фурӯширо ман барои шумо тақдим мекунам. Каналҳои фурӯшӣ аз 500 дона подписчик сар мешаванд дӯстони азиз то 100,000 дона подписчик. Нархҳои каналҳоро мегумтон, нархҳои каналҳо аз 5,000 рубл то 200,000 рубл. дӯстони азиз, чӣ намуд канале ки шумо дар корай, хоҳиш мекунам дар номерои экрандида муроҷиат кунед. кадом намуд канал, любой хе намуд канал оформит карда метимта, духнета нотификация зашита ва касоне ки дар сомонаи YouTube каналошон чӣ намуд проблемое ки доранд, фақат ҳамун скриншот карда равона кунен. ма скриншота дида ба шуморо мегӯм ки чӣ кор кардан дар корай. дӯстон, видеоро дуру дароз намекунем. касоне ки канал хариданиен, хоҳиш мекунам дар номерои экрандида муроҷиат кунен. WhatsApp дора дӯстони азиз, толка WhatsApp да муроҷиат мекунем. каналҳои арзон, каналҳои дастрас, каналҳои активни, каналҳои подписчикои кам ва подписчикои зиёд танҳо барои шумо. ҳамаи шуморо, зангҳои шуморо дар WhatsApp интизорем. худоёро нигаҳбонтон то видеои оянда.